Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. Чандин бародаро занг мезанед ва мегӯянд ки акаи Фахриддин мо дар фалон ҷо харидем билета ва омадем аэропорт, самолёт нест. Дар ман занг назанед. Одамое ки билета айман хариданд, ҳамин одамо ҳамаш паридан рафтанд. Ва ман билете ки худам фурӯхтагим, касру чек додагим, дар шумо билетотон додагим, дар ҳамин билето ман медонам ки соати чанд мепара, чанд қадар багаж дора, ручной клад дора, соати чанд регистратсия сар мешавад, соати чанд регистратсия тамом мешавад. Ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш, ай касе ки билет харидем, дар ҳаваи одамо занг занед, пурсед. Ман намедонам просто ки вай кадом программа кати гирифтагӣ ва чӣ хел шумода билета фурӯхтагӣ. Барои ҳам ка ай ҳаматон хоҳиш мекунам мардак шавен ва дар касе ки билет пул доден ҳаваи одама пурсед. Барое ки бисёре занг мезанед, ака мо занг мезанем, телефони мо ҷавоб надиҳад, телефони шумо вай ҷавоб надиҳад, ман инҷода гунаҳгор нестам. Барое ки ман касе ки айман гирифтагӣ, ман ҳамашонда бо галасаҳое рӯй мекунем ки фалон числа рӯзи 14 бояд шумо соати 10-11 шаб дар аэропорти Жуковский бошед ки Домодедово бошед, регистратсиятон фалон соате фалон ҷо меред, фалон ҷо мебинед. Ҳамида ай ҳаматон хоҳиш мекунам, одамое ки билет мехарен, пеш ай билета харидан ҳамон одаме ки шумо мехарен, ай ҳаваи ҳамаша пурсон кунед ки соати чанд ба куҷо паридантона. Ай ҳаматон хоҳиш мекунам, манда билета ки дар дигар ҷо харидем, дар ман занг зада напурсед. Ман наметавонам ҷавоб гуфта, барое ки ман программа наметавонам шуда дида. Барои ҳам касе дар ки билети самолёт дар кора, номерои ман 892 88 88 676. Пишака омад мега карочи касе дар билет дар кора мега фақат дар WhatsApp занг занед гу. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошед, ободу сарбаланд бошед. Фақат дар WhatsApp занг занед, иншоалло нархи билета бо нархи интернет ман шуморо мефурӯшам. Ободу сарбаланд бошед.